алайкум дӯстон. Ки мехоҳад дар приложение ҳамаи намуди каналҳои пулакӣ бе пул нишон диҳад? Ина бародаро, дар ҳамин приложение ҳамаи намуди каналҳои кино, спортҳо, ҳамаш хулоса зиёда аз 1000 канал дар ин ҷо оз бародаро ман нишон медиҳам. Ина бародаро, первый канал Россия ТНТ спортҳо, ози спортҳо нишон медиҳам. Ина бародаро спорт, матч ТВ, матч боец, оз бародаро медиҳам. Ина боксда. Красную углетки приглашается спортсмен из Таджикистана Манучехр Ширинбеков. Каналы спортҳо. Дальше. Матч боец. Форамон бародаро категория қатимем. Категория да медроем. Ина категория спорт 35 та медроем. Удар, ММА, бокс, матч боец. Ина футболо, евроспорто, Эспайн. Ина сетанта 1, сетанта 2. Мебарем ай футболо. Дальше киноканали. Ина тамоми намуди каналҳои кино. Випо, ТВ1000, ана кинохит, киномикс, кинокомедия, киносерия, новое кино, кинотеатр, киноужас, индийское кино, мужское кино, родное кино. Ина ҳамаи намуди каналҳо дизи 200 чанд канали кино бародаро метавонед тамошо кунед. Бародаро и просто так нишон наметаи секрет дора. Дар WhatsApp нависед, ҳамаи намуди секретоша мефаҳмонам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.